довари футбол будан кори осон нест. дар ҳоле ки дар топ чемпионатҳо футболбозон рафторашон хуб аст ва нисбати доварон дағал нестанд, аммо дар лигаҳои поёнӣ баъзан вақт ҳодисаҳои даҳшатнок рух медиҳанд. Инак ба таваҷҷӯҳи шумо хотирмонтарин лаҳзаҳоро аз ҷанги байни футболбозон ва доварон пешниҳод мекунем. хотиррасон менамоянд ки дар рафти барнома инчунин ҷанги футболбозу довар аз чемпионати тоҷикистон ҳам ҳаст. шумо варзишро дӯст медориду мехоҳед ки тамошои рақобатҳову бозиҳоро боз ҳам ҷолибтар кунед? ин тавр бошад метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз як икс истифода кунед. инҷо ба ҳамаи рӯйдодҳои варзишӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун пешниҳод карда мешаванд. агар шумо то ҳол регистратсия накарда бошед, пас баръакс ба шумо хушхабар дорам. ҳангоми регистратсия агар дар ҷои промокод калимаи ташаффутро истифода кунед, пас ба шумо то 1140 сомонӣ бонус медиҳанд. имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментария. Криштиану Роналду барои бисёре аз мухлисон намунаи ибрат мебошад, аммо ҳатто ӯ баъзан вақт худро идора карда наметавонад. дар бозии якуми суперҷоми Испанияи соли 2017 Барса дар майдони худ бо Реал рақобат кард. дар дақиқаи 80 Криро бо зарбаи зебо Реалро ба пеш баровард ва ба ҷои оромона ҷашн гирифтани гол, футболкашро кашид ва корти зард гирифт. ана пас аз як дақиқа бошад назди чашмони худ корти зарди дуюмро дид. довар ба қароре омад ки Роналду дар ҷаримагоҳи Барса симулятсия кард ва ӯро аз майдон ронд. Криштиану аз ин қарор розӣ набуд ва доварро бо дастонаш тела дод. Реал бе Роналду боз як голи дигар зад, аммо ҳамлагари португалиро аз 5 бозӣ маҳрум карданд. дар бозии зидди Латсио Франк Рибери ҳам худро идора карда натавонист. дар дақиқаи охирон вақте Иммобили гол зад, Франк дар курсии эҳтиётӣ нишаста буд. футболбозони Фиорентина аз он норозӣ буданд ки довар ин голро ҳисоб кард, бинобар ин бо ӯ баҳс карданд. дар ин вақт Рибери ба майдон баромада доварро 2 маротиба тела дод. барои ин рафтораш Франк корти сурх гирифт ва аз якчанд бозӣ маҳрум карда шуд. ҳолати даҳшатноктар моҳи ноябри соли 2019 дар лигаи ҳаваскорони Олмон рух додааст. 5 дақиқа пеш аз анҷоми бозӣ довар ба футболбоз корти сурх нишон дод. ба бозингар ин чунон маъқул нашуд ки ӯ бо як зарба доварро ба нокаут фиристод. ҷароҳати довар чунон ҷиддӣ буд ки ба ӯ ҳатто ёрии таъҷилӣ зарур шуд ва барои ин вертолётро даъват карданд. бозингар пас аз бозӣ аз майдон гурехт, аммо ӯро 3 сол аз футбол маҳрум сохтанд. барои задани довар 3 сол муҷозот шудан ҳоло ҷазои сахттарин нест. соли 2013 дар чемпионати Индонезия ҳодисаи фарқкунанда рух дод. дар бозии зидди Персива ва Пелита довар ба дарвозаи соҳибони майдон пеналти таъин кард. хотиррасон мекунем ки онҷо қоидавайронкунӣ набуд. бештар аз ҳама Питер Румаропен аз ин қарори довар норозӣ буд. ӯ назди довар рафта аз пушт ба рӯяш як мушти обдор зад. довари бечора ки аз бинияш хун мерехт аз майдон рафт ва ба ҷои ӯ довари эҳтиётӣ даромада ба Питер корти сурх дод. мутаассифона ин корти сурхи охирини ин футболбоз дар карьерааш буд, зеро ӯро абадан аз футбол хориҷ карданд. Юлиан Бурцук, собиқ футболбози Молдова, дар давоми карьераи худ 3 бор барои ҳамла ба доварон муҷозот шудааст. бори охири ин ҳолат соли 2011 рух додааст дар рафти бозии Искра зидди Финтулгиорге. довар барои суханҳои қабеҳ ба Юлиан корти сурх нишон дод. футболбоз аз ин қарор розӣ набуд ва доварро ба рӯяш як мушт зад. пас аз бозӣ Бурцукро мехостанд 2 сол аз футбол муҷозот кунанд, аммо ӯ доногӣ карда оиди анҷоми карьерааш хабар дод ва гуфт ки мехоҳад тренер шавад. пеш аз ин ӯ дар бозии чемпионати наврасон дар Молдова барои задани довар 2 сол муҷозот шуда буд. ана пештар аз он бошад, як соли дигар барои буғӣ кардани довар. футболбози италиявӣ Пауло Ди Каньо характери вазнин дошт, бинобар ин ӯро ба мунтахаб даъват намекарданд. аммо вақте дар Шеффилд бозӣ мекард, Пауло каме оромтабиат шуд, ҳунарнамоии хуб нишон медод ва ҳатто капитани даста интихоб гардид. аммо рақобат зидди Арсенал дар соли 1998 ҳама чиро тағйир дод. дар майдон байни футболбозон нофаҳмӣ рух дод. Ди Каньо хост ҳамроҳ шавад ва аз Мартин Килиан як шата хӯрд. албатта Пауло ба рақибаш ҷавоб дод ва ӯро зад. довар бошад асли ҳодисаро надида танҳо ба Ди Каньо корти сурх нишон дод. Пауло доварро тела дод ва худаш аз майдон рафт. барои ин рафтораш Ди Каньо 11 бозӣ аз футбол маҳрум гардид. дар футболи тоҷик ҳам ҳодисаҳои ба ин монанд хелу бисёранд ва қариб ҳар моҳ инҷо як ҷанг аст. мисол чанде пеш дар бозии даври панҷуми лигаи якум байни дастаҳои Ваҳдат ва Ҳулбук футболбоз якбора бо 2 довар занозанӣ кард. футболбози Ваҳдат Фаридун Назруллоев рӯи рост рақибашро зад, корти сурх гирифт ва боз болои ин норозигӣ ҳам баён кард. ӯ аввал ба довари асосӣ ва баъдан ба довари канорӣ дарафтод. ин футболбозро чӣ гуна ҷазо доданд маълум нест.
лигаи якуми тоҷикистон чи аст ки ҳатто дар пролигаи узбекистон ҳодисаҳои аз ин ҳам бадтар рух медиҳанд. нефтчӣ дар майдони худ бо дастаи турон рақобат кард ки ин бозӣ барои рохат ба суперлигаи ин кишвар буд. меҳмонон дар дақиқаи 81 гол заданд ва ғалаба карданд. ба соҳибони майдон ин натиҷа чунон маъқул нашуд ки онҳо пас аз рақобат ҳамакаса ба довар ҳамла карданд. шумо ин зарбаро бубинед, ҳатто мухлисон бечораро заданд. довар бо як азоб аз майдон баромада гурехт. ана ҳамин гуна лаҳзаҳои ҷолиб ва ҷанг байни футболбозон ва доваронро имрӯз мо барои шумо пешкаш намудем. дар комментария нависед ки боз кадом мавзӯъҳо ба шумо писанд мебошанд, то мо дар видеои ояндаи худ дар бораашон гап занем. фикру ақидаи шумо барои мо муҳим аст. албатта обуна шудан, лайк гузоштан ва пахш кардани зангулачаро фаромӯш накунед. барои пешрафти канал ин ҳатмист. хайр, то барномаҳои оянда.